эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон дар мулоқот бо намояндагони диаспора муҳоҷирони меҳнатӣ ва донишҷӯёни тоҷик дар русия аз интихоботи соли 2020 ва авфи афроди манмӯ вуруд дар ин кишвар суҳбат карданд. салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. тибқи иттилои дафтари матбуоти раиси ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмонро зимни мулоқот аз дастовардҳои кишвар дар бахшҳои гуногун зикр карда, дар бораи маъракаи муҳими сиёсии соли 2020 суҳбат карданд. эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд, ки соли оянда дар ҳаёти сиёсии кишвар як қатор чорабиниҳои муҳими давлатӣ, аз ҷумла интихоботи давлатӣ, нави Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ба нақша гирифта шуданд. дар ин ҷо сарвари давлат ба вазорати корҳои хориҷӣ, намояндагони дипломатӣ ва консули Тоҷикистон дар хориҷи кишвар ва дигар мақомоти дахлдор дуруст доранд, ки барои таъмин намудани равандаи овоздиҳии бемаъмуниятии шаҳрвандони бурунмарзиямон ва дар маъракаҳои интихоботӣ соли оянда чораҳои муассир андешанд. эмомалӣ раҳмон ба муҳоҷирон гуфтанд, ки танзими масъалаи умури муҳоҷират аз мавзӯъҳои муҳими музокирот бо ҳамтои русиягиашон Владимир Путин мебошад. дар ҳар як вохӯрии ҷонибҳо мавзӯъҳои вобаста ба соддагардонӣ гирифтани патенти корӣ, тартибу муҳлати ба қайдгирӣ ва буду боши шаҳрвандони Тоҷикистон ва аъзои оилаҳои онҳо ба миён гузошта мешаванд. изҳор доштанд раиси ҷумҳур. ӯ афзуд, ки ҳукумати Тоҷикистон ба ҷонбаҳои мухталифи ин масъала, бахусус ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин кишвар таваҷҷӯҳи доимӣ ва ҷиддӣ зоҳир мекунад. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон хотиррасон кардааст, ки дар хоҳиши музокироти сатҳи олии моҳи апрел соли 2019 созишнома дар хусуси ҷалби муташаккилона муҳоҷирони меҳнатӣ ба Федератсияи Русия ба имзо расид. мавриди иҷро қарор гирифтани ин санад барои беҳбуд бахшидан ба шароити будубош ва фаъолияти меҳнатии шаҳрвандони Тоҷикистон дар қаламравии Русия муҳим мебошад. китоботи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон афзуд, дигар мавзӯи марбут ва муҳоҷирони меҳнатӣ баргузор намудани маъракаҳои такрории авфи муҳоҷиратӣ мебошад, ки он низ зимни суҳбати президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо муҳтарам Владимир Путин матраҳ гардида буд. эмомалӣ раҳмон ба сохторҳои дахлдори кишвар, аз ҷумла сафорати Тоҷикистон дар Москав супориш додааст, ки якҷо бо вазорату идораҳои дахлдор ин масъалаҳоро ҷиддан пайгирӣ намоянд. эмомалӣ раҳмон аз шаҳрвандони Тоҷикистон, ки бо мақсади фаъолияти меҳнатӣ дар Федератсияи Русия қарор доранд, даъват кард, ки ин қонунгузории ин кишвар ва қоидаҳои ба расмият даровардани буду боши худ дар қаламрави он мувофиқ гарданд. китоботи раиси ҷумҳур гузориш додааст, ки ба гузашти айём имрӯз нуфузу эътибори тоҷикон дар Федератсияи Русия рӯ ба болоравӣ дорад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред? Ва ман хеле фикр дорам, ки авф мешавад муҳоҷирони мо, бисёриашон, ки инҳо депортатсия шудагӣ буданд ва бояд ба наздикӣ авф шаванд. ба фикрам, ки соли гузашта мешавад баъд аз соли нав. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.